вакилони киргиз талаб доранд ки ба сокинони дар таниши марзӣ маҷрӯҳ шуда медал бидиҳанд. вакили киргиз Қаромат Орозова пешниҳод кард ки ба минтақаи Оксой статуси стратегӣ ва ба сокиноне ки дар таниши марзӣ бо тоҷикон маҷрӯҳ шуданд медал дода шавад. дар парлумони Қирғизистон баҳси ҷанҷоли марзӣ байни Тоҷикистон ва Қирғизистон идома дорад. як вакили қирғиз Қаромат Орозова гуфтааст, бояд ба минтақаи Оксой статуси стратегӣ дода шавад то ҳодисаи рухдода дарс гардад. вақте мо ба ин минтақа рафтем, мардум пеш аз ҳама сулҳ ва суботро талаб карданд. мардум он ҷо доим дар ҳолати стресс зиндагӣ мекунанд, бояд фаврӣ мушкилиро ҳал кард, мегӯяд Орозова. ҳамчунин ӯ гуфтааст ки ба чанд сокине ки дар ҷанҷоли марзӣ бо Тоҷикистон маҷрӯҳ шуданд медал бидиҳанд. аз ҳама ҳузнангезаш дар он аст ки дар ин ҳодиса 3 сокин маҷрӯҳ шуданд. ман хоҳиш мекунам то ба шаҳрвандони мо ки бидуни силоҳ марзро ҳифз карданд давлат пул ва медал бидиҳад, афзудааст вай. таниш дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон шоми 13 март баъди он сар шуд ки ба гуфтаи мақомоти тоҷик ҷониби Қирғизистон бархилофи созишҳои қаблӣ сохтмони роҳи баҳсӣ Оксой тамдиқро оғоз кард ва ин боиси норозигии шаҳрвандони Тоҷикистон гардид. бино ба иттилои расмӣ дар ин задухӯрдҳо 2 шаҳрванди Тоҷикистон кушта ва бештар аз 20 нафар маҷрӯҳ шуданд. аз ҷониби Қирғизистон ба иттилои мақомоти ин кишвар 3 нафар осеб дидаанд.